ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва имрӯз дар бораи танке гап мезанем ки ин танкаро Гитлер барои нобуд кардани душманонаш сохта буд. Ба канали мо обуна мешавем дӯстон, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. соли 1937 Адольф Гитлер фармон медиҳад ки барои нест ва нобуд кардани паноҳгоҳи Франсия махсусан артиллерия бисозанд. лек паноҳгоҳи Франсия аз оҳану бетон сохта шуда буд ки қариб забт кардани он ғайриимкон аст. немецкии инженерҳо аз қафои сохтани лоиҳаи ин артиллерияи бузург мешаванд. соли 1941 онҳо ду артиллерийский танк месозанд. номи якеашро Дора ва номи дигарашро бошад Толстый Густав мемонанд. ҳаҷми ин танк беҳад калон буд, вазн 1350 тонн ва дарозиаш бошад ба 50 метр мерасид. дарозии стволаш бошад дӯстон ба 37 метр мерасид ва дар даруни ин танк ба мисли дигар танкҳо 4 одам набуд, балки дар ин ҷо 250 одам буд. вазни як тири ин танка хелоам зиёд буд ки ба ақли инсоният рост намегирифт. шумо фикр кунед дӯстон ки вазни як тир ба 8 тонна мерасид. 8 тонна. ин танкаи хелоам бузург дар 35 дақиқа як тир мепаронд. барои тири дигарро парондан 35 дақиқаи дигар дар кор буд. лашкари Гитлер ин танкро дар ҷанг истифода мебарад ва паноҳгоҳи Франсияро мегирад ва ҳамаи солдатҳои он ҷоро асир мегиранд. баъд аз забти Севастопол Гитлер фикр мекунад ки дар ҷанг ҳамин танкашро истифода мебараду ва ҳамаи дунёро забт карда мегирад. ва аз сабабе ки дилу нияти Гитлер ва дарунаш пусида буд, ӯ ба мақсадаш намерасад. ва дар ин вақт 15 давлати СССР якҷо мешаванд ки дар ин ҷо Тоҷикистон ҳам ҳаст. онҳо бо ҳам шуда сари роҳи Гитлерро мегиранд ва ҳамаи нақшаҳои ӯро барбод медиҳанд. ва чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем дӯстон, Адольф Гитлер 9 майи соли 1945 шикаст мехӯрад. аммо ин танки сохтаи ӯ аз ҳама танки калонтарин дар таърихи инсоният боқӣ мемонад. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.